салом дӯстони азизам, мехоҳам ки пеш аз саршавии блогам барои шумо як канали болнӯи тоҷикро пешкаш намоям. Ин канал ном дорад Модари Тоҷик ТЖ. Ино дар канали худашон бештар влогҳо сиёмка мекунанд ва влогҳояшон бениҳоят шавқовару хандаовар аст. Агар ки ин канал барои шумо писанд ояд, марҳамат даромада обуна шавед ва аз номи канали мо саломи худро расонед. боварӣ дорам ки ин канал барои шумо писанд меояд ва ҳеҷ гоҳ пушаймон намешавед. من برای شما هنرها نشون میدم. من در ویدیوها مرا میدیدین میگفتین نانات سوختگی نه، من میتونم نان پختگی نه، اینا یا خیلیش خیلی سوخته. من هم هنرمندم، من به هنر نیستم. ای اینا تورت پختگی رو بینین، ویتش بینین، اکوسشو نپرسین مزه چه خیلی میلی التماس هیچ کنه پرسه. برای این تورت بریدن که تمامی قوت در کاره که تورت ببری کارچه رو می دوری پرداخت میره راستکی میسته. ایده قاشق در کنه، ایده کارچه و تختچه در کاره که هم ریزش کنی و بعد پچینچه سخته کشیده بخریش. انا دیدی من هنر دارم، من به هنر نیستم. نگاه کنین من هر چی نگین دیگه به هنر رو. салом дӯстони азизам, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳозир духтаро мо омадагӣ будем торговый центр, барои хона харид кардем. акнун ҳозир мо хона рафтастем. дӯстонам, хостам ки камтарак барои шумо нишон диҳам. имрӯз мо дар хел барфи бисёр борид. бинед чӣ хел замино сабсафед, ҳавомо камтар хунукай. духтаро боз мо рафтагӣ будем почта. чӣ хеле гуфтам ки барои Микаилҷона як либосча заказ кардагӣ будам барои 11 моҳагиша. вай наомад. мо 11 моҳагиша ҷашн гирифтем, 11 моҳагиша сурат гирифтем. баъд яке ки мо сурат гирифта шудем, аллакай либос дина омадагӣ буд. имрӯз мо рафта гирифтемша. ин қайдигар агар зуда карда меистодем, шояд ки ҳамин рӯз мегирифтем. баъд Микаилҷона эмендес либосша мепӯшондему сурат мегирифтем. ҳозир ки хона рафтам, барои шумо либосаша нишон медиҳам. бо духтаро мо омадем аллакай хона даем. من چه خیلی که گفتم ما پشت رفتگی بودیم، پسلکمون گرفتیم. ҳозир мехоҳам ки барои шумо нишон диҳам каме чӣ хел чӣ намуд аст, материалаш чӣ хел аст, шояд ки ба вазъи шумо мақбул шавад. ҳозир акнун кушода мебинем. ина духтарон намихел сурати эмендез буд. барои ҳамин мо хостем ки 11 эмендез кунем. ба ҳамин хали либос размери 80 гирифтам, барои ки Микаилҷони мо аллакай размери 80 мепӯшад. ва ман гуфта намонам ки ман бисёр ай сайтҳои Алиэкспресс ҷуни халиб либос заказ кардагӣ нестам. ин якум бор аст ки ман либос барои кӯдак заказ мекунам. фақат ман заказ мекардам ягон намуд ҳамихел держател барои соста, ягон чизи ҳамихел барои худам. ҳамихел либоса ягон бор заказ кардагӣ нестам. ин якум бор аст. ҳозир акун мебинем. ина духтаро худатон бубинед чӣ хел качествашам нақс. ягом ҷош дефект, ягом ҷо ришташ буромадагӣ нест. инҷа барои маҳкам кардан ҳамихел дута кнопка дорад. размераш 80. светаш ҳамихел сурхаки хушро, не ки дар ин хел камера сурхи бад нишон додаста. ин хел бошад қадар сурх нест, хел сурхаки розвичак мезанад. камерада сурхи бад нишон додаста. намихел духтаро, агар ки шумоам мақбул бошад заказ кардан, метавонед аз сайти Алиэкспресс заказ кунед. нархаш ба фикрам 420 чанд рубл ё ки 36 рубл, ҳамихел 400 чанд рубл да нархаш. дигар ман бо боварӣ метавонам ки ягон либоси дигар боз заказ кунам барои Микаилҷон. инҷаш ҳамихел кнопка дорад, ҷое ки почаш аст. бинед ан ду тараф ҳамихел кнопка дорад. ҳамихел духтаро мо боз магазин камтар барои хона харид карда омадем.
ҳозир хостам ки нишонтиям ҳамихел камтар хариди хона, ҳам сабзавота, ҳам мевагӣ чизо барои торт. имрӯз торт пухтанӣ ҳастам. шумоям бо ҳамроҳи ман бибошед ва бубинед ки чӣ намуд торт мекунам ман. бо ҳамихел ай магазин якта зелени ки дар даруни тӯбак ҳаст, ҳамихели харидам. агар хоҳӣ ки бо метавонӣ ира гирӣ дар ягом тӯбаки калон шинонӣ. акнун ман намешинонам, ҳамихел истифода мебарам. имрӯз боз як намуд торт мепазам. таварам торт гуфтаистед. духтарон мехоҳам ки холодильникро камтарак уборка кунам. чизоем ки нав харидем ҳаваёра гирифта сарака монам, тоза кунам. чӣ хеле мебинед холодильник мон хеле холӣ шуд. аз ҳамин сабаб мо барои ҳамин холодильника харид кардем ки пур шавад. духтарон кун ман торта карданаша шурӯъ мекунам. мехоҳам ки торти шахмат тайёр кунам ва барои торти шахмати мо дар кор аст бисквит. ҳамаи шумо медонед бисквитро чӣ хел тайёр кардан дар кор. барои бисквит дар кор аст тухм, шакар, орд, ванилин, разрахитель. ҳамин қадар чиз ба мо дар кор аст. ҳозир акнун ман бояд ду намуд бисквит тайёр кунам. якта бисквити сиёҳ, яктаи дигар сафед. барои бисквити сиёҳ боз барои мо какао дар кор мешавад. бо мо бошед дӯстонам ва бубинед. ина духтарои бисквитам тайёр шуд. ҳозир акнун вайшаки гирифтам, бо инаша духовкада мемонам, мепазад. духтаро бисквито тайёр шуданд. ман гирифтам буридам, шуна ёдам баромад сёмка накардам. михел ҳозир нишон метам ки дарши чӣ кор кардан дар кор. михел бисквитоя айбан ду тақсим мекунем. михел пулаки ду тақсим мекунем. баъд мегирем 4 размер михел калисоша мебурем. ҳамино ман якум ин размераша гирифтам аз бакал, инаша гирифтам ай коса, ина як размер, ду размер ва сеюм размераш ин размер аст. инаша аз тарелка буридам. ҳозир акнун мо ята тақсим мекунем. ина мебарем дар даруни инҷа мемонем. инаш камтар хали буридагӣ шуд.
زیر اینجا میبیارم. اینجای بسپریت که اهمیت نتیه اینجای من بریدم اینوی همشه همین خیل شده. دختران خود یک دیگریش تا یک تا زرد و یک تا سیاه میخواد تقسیم میکنم شده فرمای برای وقتی کریم کردم بعد اینو یک جایی که کریم کردی بعد وای میشود فرمای شخمت رو میگیرد. اینا خیلی که دیدن یک تا سیاه یک تا سفید یک تا سیاه. اگر که شما کمتر بیسکویتتون کلان باشد 4 تا شد یک تا سیاه یک تا سفید یک تا سیاه یک تا سفید میشود. من که 3 تا شد یک تا سفید یک تا سیاه یک تا سفید شد. اینو میخواد دوستانم حاضر اکنون ما یک طرف میمونم کریمش تیار میکنم با کریمش کردن چقدر سبیرت کردنی تورد رو نشون میدم. برای کریمش استفاده میبرم که 33 فایزه сливочный сыр نمیدار باز ساختن پودر حاضر اینو من میزنم کریمم تیار میکنم.
торти манам тайёр шуд. Бинен болоша ман ҳамихел чӣ хеле ки нишон додам, ҳамихел украшат кардам. Ранги ваи шахмат, якта сафед, якта сиёҳ, ҳамихел ба коржое ки ай ҳамин тортамон мемонад, ва ай тиёрка мегузаронем, майда мекунем, баъд ҳамихел дар ҳар як чоркунҷааке ки болошда мекашем, ҳамихел ором медиҳем. намихел дӯстони азизам, дар ин ҷо ман влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ба ҳамаи шумо хайр дӯстонам. Худо нигаҳбонатон бошад то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед.